алкинҳо, яъне алкинҳо гуфта чиро алкинҳо меноманд? Алкинҳо гуфта карбогидрогенҳоеро меноманд, ки дар молекулашон ба ғайр аз бандҳои якчанда инчунин як то банди сечанда дошта ва бо формулаи умумии CnH2n-2 ифода меёбанд. ва аз ин ҷо формулаи умумияшон чи аст? CnH2n-2, яъне як то банди сечанда доранд. вақте банди сечанда шуд, пасванд ин мегирад, пасванди ин алкин номида мешаванд. номгузорӣ, яъне номгузориашон пасванди чӣ мегирад? Ин. ба ибораи дигар, алкинҳоро карбогидрогенҳои қатори ацетилини ҳам номида мумкин аст, чунки намояндаи аввалинашон ацетилин мебошад. формулаи умумияшонро мо гуфтем CnH2n-2. массаи молекулавии умумияшон аз рӯи ҳамин формула мо хулоса бароварда метавонем, яъне ки карбон 12 аст, 12 зарби n 12 n мешавад, яъне mr нависем баробар 12n ҷамъи гидроген якай зарби 2n кунем 2n мешавад, бо тарҳи 2, яъне -2 месад. ин адади маълум аст ёш номаълум аст? ба ҳамин хотир 12n 2n мешавад 14n тарҳи 2, яъне массаи молярии миёнашон чи аст? ҳангоми номаълум будан агар масъала кор мекунед, аз рӯи ҳамин истифода бурда кор мекунед. ва гибридизатсия, яъне ҳибридшавӣ, гибридшавияшон sp гибридшавӣ мебошад. sp гибридизатсия аст. намояндаошон, намоянда аз алкинҳо аз ацетилен сар мешавад, яъне ки этин аз карбони 2, яъне ки n калон баробари 2 карбон 2 h аз рӯи формула агар гузориш кунем 2 кара 2 4 тарҳи 2 мешавад чанд? ха нависем 2 зарби 2 тарҳи 2 карбон 2 h гидроген 2, яъне ки 2 кара 2 4 тарҳи 2 мешавад. номи ин чи аст? этин. номи химиявиаш этин, номи таърихиаш бошад ацетилен. ацетилен. ацетилен ин номи таърихиаш аст, яъне номи тривиалиаш ацетилен аст, номи химиявиаш этин. ва ба монанди ҳамин дигар намояндаҳоро бо пасванди ин илова карда, масалан пропан, бутан, пентан ва ғайра аз алканҳо гирифта пасвандашро бо ҳарфи ин иваз мекунем, бо пасванди ин, яъне ки CH4 ин мешавад пропин ва ғайра. яъне бояд ки мо бидонем ки бояд банди сечанда доранд инҳо ва ҳоказо. мегзарем ба гибридшавияшон, яъне ки гуфтем ки чӣ гуна sp гибридшавӣ доранд. инҷо нишон дода шудааст s орбитал ва p орбитал, як то s ва як то p. чаро чунин нишон дода шудааст? боз ба хотир меорем сохти атоми карбонро аз мавзӯи аввали органика, яъне ки сохти атоми карбон дар ҳолати электронияш, ҳолати барангехта мешавад 1s2 2s1 2p3. ин ҳолати барангехта аст. қабати берунаашро мо танҳо мегирем, инҷо қабати беруна аст, қабати берунаро интихоб мекунем ва инҷо p орбитал, ин s орбитал, як то s орбитал аст ва се то p орбитал аст. ҳангоме ки банди сечанда ҳосил мешавад, банди сечанда масалан карбон бо карбон банди сечанда ҳосил мекунад, мо гуфтем банди сечанда дорад. инҷо мо бояд бидонем ки як то p банд аст, инҷо мо байм сигма банд аст ва инҷо низ боз p банд аст. чаро p банд мегӯянд? барои он ки аз ҳисоби p электронҳо ҳосил мешавад ва электронҳое ки дар ҳосилшавии p банд иштирок мекунанд, онҳо гибрид намешаванд. мо дар ин ҷо дорем s орбитал, s электрон, p электрон, p электрон, p электрон. дар s орбитал s электрон, дар p орбитал бошад p электрон аст. ҳангоми ҳосил шудани як то p электрон аз ҳар як атоми карбон як то, яъне як p банд ҳосил шудан ба як то p электрон сарф мешавад барои банд ҳосил шудан. масалан ин бандро агар ки мо ҳосил карда бошем ба ин ҳар ду карбон, аз ҳар як карбон мо ҳозир ҳамин карбонро ба назар дорем, як то p электронаш рафт, яъне инҷо як то p электрон гӯем барои банд ҳосилкунӣ сарф шуд ва барои дуюм банди p-ро ҳосил кардан низ инҷо як электрони дигар, як электрони дигар дар инҷо байни ҳар ду карбон иштирок мекунад, як то аз ин карбон, як то дигар аз ин карбон, яъне ки ин электрон p электрон ҳам меравад дар банд ҳосилшавӣ иштирок мекунад, яъне гибрид намешавад. ҳамон электроне ки дар сигма банд ҳосил кардан иштирок мекунад, ҳамон танҳо гибрид мешавад, яъне ки як то s ва як то p. аз ҳамин сабаб
як то S ва як то P иштирок накард дар P банд ҳосил шавӣ, инҳо танҳо дар сигма банд ҳосил шавӣ иштирок мекунанд. Инҳоро чӣ мегӯем? Гибрид шуда. Яъне орбиталҳои гибрид шуда ё ки электронҳои гибрид шуда, яъне ки S як то S ва як то P гибрид мешавад ва абрҳои электронӣ нокшаклро мегиранд. Инҷо курашакл буд, инҷо гантелшакл ва рафтан нокшакл мешавад. Яъне ки тамоман на ба ин монанд аст, на ба ин монанд аст, яъне ки шаклаш тамоман дигар гибрид шудааст. Яъне ки ва дар фазо таҳти кунҷи 180 градус ба ҳам мехобанд. Дар фазо яъне ростхатта мехобанд. Кунҷи байнашон 180 аст, шакли геометрияшон ростхатта. инҷо фаҳмо шуд. Дигар номгузориашон, яъне ки номгузорӣ ва номенклатура. Барои ном гузоштан мо бояд аввал гомологро, мафҳуми гомологро бояд ба хотир орем аз мавзӯъҳои пештара. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.